салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва замини фурӯшӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сум аст. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Екатеринбург, дукомнатсия квартира дар 1 этаж қарор дорад. нархаш бошад 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамҳошо имо WhatsApp ҳастанд. квартира алиша меша бо квартира дар шаҳри Душанбе. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак замини фурӯшӣ дар шаҳри Москва, Жуковский район, деревня Папино, аз Нови Москва 6 километр дур мебошад ва аз МК Топлистан 68 километр то ҷои замин роҳ мебошад. тарафи замин рафтан бо Калужский шоссе ё ки Ворошиловский шоссе рафтан мешавад. як сотиқ замин 40 000 рубле мебошад, бо савдо мешавад. заминро дар номатон оформид карда медиҳанд, баъдан сумашро медиҳед. прописка 100% карда мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби заминҳо маълумоти бештарро дастрас намоед. замин хело калон мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипрозем, дукомнатсия квартира дар 4 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 215 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ, соли бароишаш 2000, коробка механик, сӯзишвориш бошад, бензин, газ, нархаш 5000 сомонӣ бо савдо мешавад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 5 баллони нав дорад. фақат як айб дорад ки коробкаш вайрон мебошад, то сеюм скорса кор мекунад. дигар ягон айб надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин аст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздикии Хитой бозор, дукомнатсия квартира дар 11 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Бобоҷон Ғафур, сехонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 74 метр квадрат нархаш бошад. 240 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. хона дар ҷои беҳтарин аст. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон, сехонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 70 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон, дукомнатсия квартира дар 6 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартира новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷа 19 микрорайон дукомнатаи квартира дар 5 этаж қарор дорад. 92 метр квадрат нархаш бошад. 365 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. اینا کвартираи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷа райони чорух дар он яккомнатаи квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 55 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.